яким нодруст шумо IP адрес чие ё? Соҳиби ютуб. Компютер. ҳари ба ёдам роя ма бояд Бача. Шонемс. шонемси 3 ноябр моҳи рамазон фаро расид ва тахфифҳои худро софсавдо баҳри шумо пешкаш мекунад. маҳсулотҳои софсавдо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риш, нез кардани доғҳои пӯсти бадан, хароб ва фарбеҳ кардан кӯмак мекунад. ҳама маҳсулотҳои софсавдо аз гиёҳҳои табиӣ омода карда шудааст. доставка дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург бе пул. рақамҳо барои фармоиш дар рӯи экран. салому алайкум тамошобинони муҳтарам, мухлисо ва подписчикои канали Тоқи ТВ ва шахсан барномаи Токи Тоқӣ ва меҳмони барномаи имрӯзаи мо Ориён Далершо. Состен. Шукр ака. Салому алайкум. Миннатдорем ки даъвати моро пазируфтӣ ва дар барнома хоҳиши иштирок кардан рад накардӣ. хулас барномаи Токи Тоқӣ агар ай қоидаош хабардор набошӣ як бори дигар тара хабардор кунем. Хабардор. Хабардорӣ? Тамошо. Мақсад чӣ хале? Савол метен, агар ҷавоб надодам ток медам. Чӣ хали савол метен? Саволро вақтам мекунам, ман намедонам савол. Агар да савол дуруст ҷавоб додӣ? 10 мебури ба фикр. Агар нодуруст ҷавоб додӣ? 10 бор. Я бор ток мехонем. Инам хали дар ҳолати нодуруст ҷавоб дан як бор ам хали гап чапа. Наза беудам. Хуб. чӣ хеле ки гуфта будем саволро дар гирду гӯшаи иштирокчиай вобаста ай понятияи иштирокчӣ ҷудо мекунем. мерем раунди якум як бор дигар хотиррасон раунди якум ай 5 савол иборатай 5 савол маҷбурия яъне раунди якум хоҳӣ нахоҳӣ иштирок мекунӣ баъд далелеши раундро ай хел вобаста ки иштирок мекунӣ ё не. дар ҳолати дуруст ҷавоб дан соҳиби 10 сомон, дар ҳолати нодуруст ҷавоб дан як бор тура ток мезанем. чӣ хеле ки мо медонем ту ай ноҳияи восеи вилояти Хатлон ва умедворем ки ба таърихи восеу ва вобаста ба восеи чизо хабардорӣ. саволи якум шӯриши восе соли чанд буд? Шӯриши восе боше гуфт. ҳак нагӯ мумкин шумуда дигар бигӯ. Ҳамаи донам айга. шӯриши восеа намедонӣ? 1848. ба гуфти ту соли 1848. шуморо табрик мекунем ба ҷавоби якум нодуруст шумо. Ам хела буд. шӯриши восе соли 1888 шидагия. Хуб, мезгарем саволи дуюм. чӣ хеле ки мо медонем ва чӣ хеле ки ту гуфтӣ ту дар донишгоҳи ки дар ҷоя донишгоҳи рӯдакӣ дар специ соҳаи информатика компютер омӯхталӣ мехонӣ ва мо гуфтем як савол ай ҳамун спеце ки ту ҳозир хондаси дар чандум курсӣ? Якум. дар якум курс. ба ҳар ҳол бояд гузашта бошӣ вая. савол вобаста ба компютер ё чизе ки ба компютер алоқаманд дорад. ами кнопкае ки рақамое ки ай тарафи рости вая ку клавиатура 1 2 3 4 кадом кнопка дар клавиатура ҳамун рақамҳоро гирён мекунад дар клавиатура? номи ҳамун кнопка чие? Кнопка Alt чи? Alt чи не? мақсад савола ман фаҳмонатонистам 1 2 3 4 5 ҳамунҷода як кнопка агар ҳамун кнопкаро ҷиқӣ ба ҳамун кнопкаҳои дигариш клавишҳои дигари кор доданд. агар вай наҷиқӣ клавишҳо кор да намедонанд. номи ҳамун клавиша чия? Alt чи ам хеле? чия? Alt. чали? Аретекаге. намлокай хотир дар дин саволи мо ҳам шумо нодуруст ҷавоб доде. намлок номи кнопка намлок будай. ҳамун кнопкаро меҷиқидӣ ба ё кор мекардӣ. хуб мезгарем саволи сеюм. ба фарик то чанд рафтуомад дорӣ дӯстӣ дорӣ? хелашид рафтуомад дӯститон хела зичай исуса ягон бор ден рожденияш фарид кардагиета? Ден рожденияш намедонам ден рожденияш кая.
савол ҳамине ки рӯзи зодрӯзи фавик дӯстӣ ки шумо хеле мегӯем дӯсти беҳтарине мо ҳеҷ вақт як ҷоя батл намекунем ин вай Исус рӯзи зодрӯзи м фавик Фавик ҳамаи мара намедонам. Рӯзи зод, рӯзи фавик. рӯзи зодрӯзи фавик агар ин сол уже мумкин файротон накард мутаассифона ай сол михол мекунам медонӣ Короче, я 2 моҳ пеш буд фикрама. 2 моҳ пеш буд биё ман михе қабул мекунам агар 2 моҳ пеш буд не ки агар 2 моҳ пеш набошад 2 бор топид мезанам агар Қабул кар. 2 моҳ пеш 2 моҳ пеш мегава далелшо ман умедворам ки баъди ҳамин барнома ту рӯзи зодрӯзи фавика ҳеҷ вақт ҳаёт намебарӣ ва ин сол аниқ мекуниву зангиш мезанӣ табрикш мекунӣ ва тараф ҳаёт мекунад 3 ноябра рӯзи зодрӯзи м фавик мутаассифона дар 3 саволам нодуруст ҷавоб додӣ мезгарем ба саволи 4 қариб ба ёдам бурӯям ма бояд 2 моҳ пеш нест ноябр 6 моҳ пеш буд қариб Хеле 6 моҳ. декабр январ феврал март 4 моҳ пеш буда 8 моҳ 6 моҳ буда ё 8 моҳ тоза. хуб мезгарем саволи 4 саволи 4 ғайр ай донишгоҳи хондан ғайр ай ину вай дигар бо ту репер ҳастӣ ва мо задем кофтем интернета Исуса савол ба фикрам бояд дар ин савол ҷавоб ёбӣ репа соли чанд кадом моҳ кадом рӯз сар кардагӣ Ма? Короче. хидд Хидм охир 19 декабри 2017. 19 декабр ҷавоби ориён далершон 19 декабри соли 2017 мутаассифона гуфтӣ бо ту чӣ хидд намедонӣ кайре пасар кардагӣ Декабр буд. ман хай намедонам мо ай даҳани хидд гирифтагем ҷавобаво ай ам мисол ҷавоб Мавҷа дурӯғ гуфтагем. значит ай бихитай дурӯғ нагӯ дигар ҷавоб дар барномаи мфавикай дар канали мфавик канали пешинаш 17 августи соли 2017 гуфтагем хай намедонам ҷавоб репамо пасар кардагем ва саволи охирони раунди якм ки то ҳозир дар ягон саволаш ҷавоб додагӣ нестӣ Бедоне ки вобаста ба профессиятай хотиррасон мекунам ҳамун профессияи информатикӣ номи папка создават мекунӣ ку дар программаи Windows ҳамун як номи папка дар программаи Windows то чанд символа мебарад чанд қад дроз карда мешавад мақсад номи папка то чанд ҳарфа мебара мисол на оддитар кунем дар программа 12 ё 15 то 12-15 символа мебарад агар ҷавоби мисол туғри ва нотуғри гирем вобаста ба ҳамун символо мегирифтем баробари ҳамун ток мезадем та айни ҳол дета ягон 200 чанд бор ток мехӯрдӣ як папка дар программаи Windows то 255 символа мебудай хуб ба ҳамин раунди якум ба охир мерасам мутаассифона да ягон савол ҷавоби туғри додан натонистӣ мезгарем ба раунди дуюм хуб далершо розӣ ба раунди дуюм гузаштан як тасак барои далершо раунди дуюм саволи аввал вобаста ба ноҳияе ки ту зиндагӣ мекунӣ хай шӯриши восая наёфтӣ хай мегӯем таърихияи камтари Исуса ӯ сол значит мактаба буд карда бошӣ бояд ту бидонира масоҳати умумии ноҳияи восе масоҳаташ ҳамин ноҳияи восе масоҳаташ чанда хеле гӯем шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон истиқоматкунандаи ноҳияи восе Тоҷикистон 143 да
یا 143 از ده یک خوب آیا سوال سه. یا بار دیگه تکرار میکنم مساحتی ناحیه بوسه نمیدونم 3600 3630 از 9 متری کвадрати. خوب می‌گذاریم سوالی دیمی راوند دیم در مکتب در همین دوره مکتبی فن دوست داشته چی بود؟ ایمان ماتماتیک ماتماتیک. خیلی خوب. ادبیات در چه بودی؟ مقصد وابسته ای تکستایی که تو می‌نویسی، رپایی که تو می‌خونی یا که در بخلای خیش اشتراک می‌کنی، اون نشانه ایوه که تو ادبیات هم خیلی دوست می‌داشتی، شعرخوانی و شعر ازیاد کنی را. چی با من گپا را گفتم و کم تر اقلا یگان چی را بیاد بیارم که اقلا یگان سنبه بری پلی اقلا یگان خودو کرد. سوالی دیمی راوند دیم. اگر آنطور که شیرازی به دست آرد دل ما را به حال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. غزل مذکور یا شعری مذکور یا همین دو مصرعی که من گفتم با قلم کدام شاعر و اگر آنطور که شیرازی به دست آرد دل ما را به حال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. فیردوسی نه؟ فیردوسی. جواب شما فیردوسی فیردوسی. متاسفانه حافظ شیرازی است. حافظ شیرازی نویسنده ایشه معلم ادبیات زیر چی در همین برنامه را دی معلومه معلمه. می‌گذاریم سوالی دیگری. از قهرمان جمهوری تاجیکستان خبر داری؟ نام برشان کدام میتونی؟ چند کس هم؟ 8 کس؟ قهرمانای جمهوری تاجیکستان 6 کس آخی 6 نفر. خوب خوب کل پاریز انسو نام برشان کدام میتونی اقلا؟ میرزا ترسونزاده، صدرالدین عینی، شیرین شاه تیمور بود. نصرت الله مقسوم، باباجان غفور، امام علی رحمان. خوب هرچی قهرمانای جمهوری تاجیکستان را میدونستید سوال هم میاد. آی تو جواب نصرت الله مقسوم سال چند قهرمانی جمهوری تاجیکستان اعلان گردید؟ ماه و روزش نه سال شد بود. سال شد 2006 هرچی در سه سوالی راوند دیدیم دلشا جوابی درست میتا یک خرسک برای جوابی درست و شما را تبریک میکنیم بعد 10 سامونی اول بریدگیتون. چند سال دیگه مونده؟ 2 سوال دیگه مونده راوند دیدیم. بازی را بس کردن اینجا. خوب می‌گذاریم با سوال نوبتی. خیلی که ما میدونیم که گنده بازی پس دوست میداری. پس یعنی فوتبال در سونی. ای سال چند پس بازی کردنش سر کنی؟ پس اون 2 سال پیش بود. همین سونی 3 برام آورد وقتی کردم. ای سونی 3 یعنی سر کردی بازی کنیشم. اگر خیلی سونی 2 بازی میکردم وان پس بود. لیکن مقصد کی اگر خیلی سونی 3 را نو سر کردگیم سونی 2 پیش بازی میکردم خدا کنه. مقصد بودک هم بودی بازی میکردی. ای مثال میتونی گفته که اگر اون سال که تو مکتب بود کرده باشی ای صنف 5 6 بازی میکنی ها اصلا 5 6 که بازی کنی خوب این نو واسطه تا سال چند پس بازی میکنی رنگ مخلصی فوتبال هم هستی برای همین این باید یادی که باشه یعنی در پس یعنی هم فوتبال پرستافکا رکلامی همچون چهره رکلاموی در سال 2010 پسا کی رکلام یعنی در نقش رکلامش کی بود 2010 ما یکتش هم میگیم یکتش مسی بود لیونل مسی شخص دیگری که در پس 2010 همچون نفری رکلامکن بود کی بود چهره رکلام بود ریبری
мақсад ҳамин суратае ку дар рӯи ҳамин диски бозӣ мекунӣ ку Фаҳмидам. онҷо ду суратае яташ Месси буд ятаи дигаш 2010 соли 2010 ки гринбид мекард Месси гринбид мекард пасколи ку дар Барселона бозӣ мекард Роналдиньо буд Шон МС Шон МС ман Қабул мекунем. Месси худаш тоқа буд ҷавоби далелшо Месси худаш тоқа буд мутаассифона меғалтад саволи мо нодуруст ҷавоб додӣ шахси дигаре ки дар бари Месси истодагӣ буд дар рекламаи PES 2010 буд Фернандо Торрес буд сабабша гуфтам хайр метавонӣ гуфта чӣ ба Фернандо Торрес буд сабабша дар Ливерпул баромад мекард дар Ливерпул баромад мекард ва сабаби дигариш ҳамин буд ки соли 2008 2010 2012 сборни Испания Европа мираву Европа гирифта буданд ва соли 2010 агар хато накунам ман Фернандо Торрес ҳамчун ба финал ромадана не бомбардир Вилла шида буд аммо барои бомбардир шидани Давид Вилла Торрес сабаб шида буд дута галивои паса дар финал ки варатҳо холӣ буданд хафо карда дар Давид Вилла пас додагию вай гол задагия хел финал як гол шида буд полуфиналда полуфинал финалда Иньеста гол зада буд ида ёд ман мезгарем саволи охирони раунди дуюм компютере ки ба интернет пайваст аст ӯ компютер ҳатман соҳиби чӣ аст соҳиби ба интернет соҳиби ютуб компютер масалан интернет ҳам набоша ютуба мешавад дошта намешавад мешавад бе интернет масалан интернет набоша компютер ҳамун чиза надора бо ҳамин сими интернет аз зади компютер ҳамун чиза дора бо канди бо компютер надора мақсад Google YouTube контакт бало батара мисол интернет ҳам набоша мешавад ромада медрои мега интернет нест мақсад мега вақте ки сими интернета пайваст мекунӣ компютер соҳиби интернет мешавад мақсад яъне ки ғайри интернет компютер соҳиби чизе мешавад ҳамун чиз чист вақти интернет азоне компютер як вақти интернет ҳамезан компютер соҳиби хаб карданат маълума додашонки даи савол ҳам ҷавоб надорӣ ҳангоме ки дар компютер интернет пайваст мекунӣ компютер соҳиби IP адрес мешавад IP адрес чия муҳтарам устодони донишгоҳи рудакӣ ки дар вилояти хатлон ҷойгира донишҷӯтона ман сеюда иштирок намекунам хуб дар ду давр иштирок карда дар ҳамагӣ дар як савол ҷавоб дода шуморо табрик мекунем шумо мутаассифона ҳамагӣ 10 сомон буд карде ва иштирок дар сеюм раунд отказ кардасе хуб ба иштирокчиҳо ва шахсоне ки мехоҳанд биёянд дар тоқи иштирок кардананд чӣ гуфтанӣ короче биен зура ҷонон бия мо ҳам хела ҷонона хоҳиш кардем ки биё иштирок на мутаассифона ҷавоби моро рад кард гуфт ма дар 221 су кор мекунам дар ВМО кор мекунам ва ё агар медони чи акал вақто ман хеле барномаи шуморо тамошо мекунам саволои дигарро ҷавобша метавонам ёфта ин вақте ки дар ҳамин ҷа мешинӣ ҳамин чизаги ҳамҷа гум мекунӣ барномаи худам тамошо кардаистам профессор мегум инам хеле ҷавобаш и ҷамъият натури гарила дар зура энергетика хуб ба ҳамин барномаи мо ба охир мераса як бор дигар раҳмат бишӣ дар ин ҷа ози инстаграми далелшо мебура канал надорӣ
داری канал ва инстаграми далершо мебурӯя касе ки мухлиси далершоай ва шахсан кати далершо мехоҳад суҳбат кунад ягон вайша инҷа доз мебурӯяд дурои подписатсия кунед ва эҷодиёту зиндагии далершо бозам хабар боше я бор ҳама зиндаву саломат бошед